ва специально барои подписчикои гап надорум. Мехарам BMW, мебарамут Мервей. Фарзанд утай хича мекиша. А шаҳри Москва ҳастам бародарое ки шуморо граница мебаранд меоранд. Любой моменти рӯз, шаб, обед, бега, саҳар фарқ надорад. Фақат дар ин номеро занг бизанен, маслиҳат мекунен кай киҷо ва ай киҷо шуморо гирифта бурдан дар корай. Ва агар ягон совет пурсидан барои таҳ кардани документҳо ягон ёрдам боша, занг бизанен, корборатона ҳал кунен. Дар шаҳри Москва ай ҳамада арзонтарин таксистҳо ина меоянд бародар. Салом алейкум бародаро, агар ки дар ёдтон бошад, дина ма партофтум рекламаи ролики концерти Андира. Яъне концерт мешавад дар Санкт-Петербург. Анди меояд ва барои шумо шеърҳои эронӣ мехонад ва гӯш мекунен. Кадом ки хай брава. Ва специально барои подписчикои гап надорум. Ман дута билет короче гуфти гапо гирифтам ва конкурс мешавад. Ман ду билета дар як одам подарка мекунам. Қати ягон ҷура шоки қати ягон вообщем намедонам бобиш акаш вообще қади кадоме ки мехоҳад брава концерти Анди. Ду билет яъне ай канали гап надорум дар ҳама одам подарка мешавад ва чӣ кор кардан дар корай барои билетҳоро бридан. Якум дар таги ҳамин видео любой комментария бинависед. Мисол канали гап надорум зурай ё ки ма подписчики канали гап надорум. В общем чизе ки хутона буфора бинависен, не ки хубтар мешавад адресои ВКонтакте ёки Одноклассники ёки Инстаграм. Ами адресоро бинависен ки мо шуморо биёем ва билетҳоро шумода роӣ кунем ёки ягон хел связ боша қати одамои бридагӣ. Дуюм бояд подписчики канали гап надорум бошен. Агар ки подписатсия кардагӣ набошен, подписатсия кунен. Ҳам одамои подписатсия кардагӣ иштирок кардан метавонанд, ҳам одамои нав. Сеюм просто дар Инстаграми ма подписка кунен обязательно барое ки прямой эфира мо дар ҳамҷа мекунем. Рӯзи 11 ма прямой эфир мекунам дар Инстаграм ва одамо тамошо мекунанд барое ки хай дар YouTube прямой эфир кардан ма ҳозирарза наметавонам. Рӯзи гапа бигӯм муқаққи бигем шартҳои қинам нест. Просто ягон комментария бинависен ва подписатсия кунед дар канали гап надорум ва дар Инстаграми Фарик Смоки яъне ма. Всё, тамом. Инам қадар корай. Концерт рӯзи 14 июн мешавад дар Санкт-Петербург. Акн мегзарем ба хабарҳо. Эх, одамон дар трекошо мегуфтанд ки типа мехарам BMW, мебарамут Мервей. На самом деле ё мо хидмотсачӣ кардагӣ будем солои пеш. Не ки дигар одамо и гапа гуфта наметавонанд дар трекошон барое ки Мервей дар гирифт. Типа ранги Султони Кабир, не ки бо хай камтарак сахтарак. Хайрат кичка пострадад накард. Ёрдам тиянем. Конечно, и каферо ба фикри ма соз мекунанд барое ки хела прибили нағз меовард. Хай одамо дар оҷа бисёр буданд ва бигем ҳамата знамети кафе ай. Вай хали кафе дита ай. Агар ки памяти ма пуршидагӣ набоша ва чале ки нависондагӣ ай ҳеҷ ка намедонад барои чӣ дар гирифтай. Мумкин ки конкуренто а мумкин ки просто хай ягон хел пор чота хали партофтай скауткара гӯшто супаридиан. А мумкин ки короткое замыкание. Хай ма ишай чӣ гуфта наметавонам, мо ҳеҷ маълум нест бародаро. Ва пожарникҳо дар ним соат алова киштиянд. Дар Инстаграм прямой эфир карда будем як рӯз, кадоме ки дидагӣ буд раҳмат тамошо кардем. Не ки ҳамунҷа як бача омад гуфт ки Фарик дидасти? Гуфтам чира? Гуфт ки дар Инстаграм як бача дигар бо прямой эфир карда ранги Т, а он не ки дар Тоҷикистон ва Султони Кабир дар гирифтастай. Нахо. Не, ман хали нагуфтам, ман ин хали гуфтам. Конечно же, одамон дар бораи уже видео карданд. Не ки ман специально хабара дертарак мегӯм айваё барое ки ман подробно нақл мекунам ва суратҳои нав, суратҳое ки бигем ҳеҷ ка дидагӣ набуд то ҳозира. ҳозир шумо дидастем бародаро. Суратҳои машҳадури намо бозори Султони Кабирай ва чӣ шидагай баъди оқибати таркиш, бахшиш. Аловсӯзиш. Блин, чӣ мешавад пожар ба тоҷикӣ теска бигӣ ман дар переводка. Савдогаро бо умеданд ки сумошона бармегардонанд. Мумкин ки ай одамое ки аренда метавонанд ҳамун помещаниёро, а мумкин ки ай страховая компания. гуфти гапҳои хеле тапанка така ду бачам ки ягом сухтар хомӯш кунад, хомӯш кардаша метавонад. Шаре ки ба фикрам дидем якум этаж полни сухтагии бародаро, дар ҷо техника, кресла, диван чизо мегӯянд ки дига фурӯхта намешавад ва одамҳо чанд ҳазор доллари сухтанд. Барои фаҳмидан барои чӣ дар гирифтагӣ ай кай чӣ хел ки бигем гунаҳгорай специална комиссия кардагиянд ва ҳозир расследование рафтастай. Ай ба умедем ки одамо сумошона бармегардонанд ва бо коршона давом метавонанд.
бисёр хабарҳо бародаро ма шумо нақл намекунем барое ки пош мехонам сарам вайромиша сразу маҷиха миксад ки ам хабар дига набинем ва хай биёин ака бигем нақл кардан дар курай дар сухт уже дигим борай бародаро ки фарзанд утай хича мекиша якум бораш ҳамин буд ки як бача 29 сола дар вақти пиониш отайхча ба стул мезана хай бигем то мурданша ба фикрам намедонам чӣ задан дар кора ба стул ки одам бимбара ба фикрам як 10 бор я 20 бор мезана шум бигем мусафед 60 сола будагиай дигим бораш ҳамин хеле шидагиане ки камтарак бо бигем жестоки тар баро ки як мардаки 43 сола ишам бо дар вақти пиониш баро чӣ мегӯм ки рангаму якум бора шидагиай ям пион будагиай ва меоя хона оташ барои арахири ҷангаш мекунам бигем якта мезанаша хай бигем на самом деле уже пир шидасти плюс хай мусулмони тока футигапо арақ мехӯри мезанаша ята даруш а ӯ мардак хай пионай дар вақти пиониш хеле кунамисондагиай ба корча да дили оташ мезана плюс бо вақти оташ меғалта дар замин боз заданаш мегира ҳама ҳамин коро дар пеши набераи ҳамун мусафед мешава аки мисол нависондаги нест ки бачаи ҳамин буда ё ки духтараш буда ё ки маълум нест поса назоя ки дар пеши чашми набераи ҳамун мусафед гап дар чия ки просто ки вақте ки бо мезанаш меғалта ба корча дар дилаш бо чанд корчаи дигаш мезанам чиз кори кардагид буд хай ки смертни казь нестай ӯро бояд пожизненно медодан а 20 солаш додагиян дар вақте ки суд бо хай меганаш охирон гапа чиай яга ман гап надорум принчипа ман номи канала гап надорум мондум ма намедонистам куи хали мешава бародарои азиз в общем нахӯрен спиртной ҳеҷ вақт рости гап багӯ ман 23 солаи магон бор пробовать кардаги нестам ва карданиам нестам ва шумо дар саид метам ки бародаро дар кор нест в общем спиртное хӯрдан а нашод ҳамин хабар хай чӣ фикр дорем бародаро дар комментария бинависен хай мехонемуш мумкин ки ҳам хай история шидагиай ва дар иҷо гуфтагӣ нестанд 1,5 миллион паспорти российский недействительный яъне ба кор намеояд мумкин ки дар дури ҳамин 1,5 миллион паспортҳои муҳоҷирон боша ва чӣ хеле фаҳмидиям ки паспортҳои недействительный одамое ки бигем ҳам урусо мераванд магазин кредитгирӣ ва дигар короша буд кардан мисол симкарта харӣ ё ки дигар чизое ки ба паспорт мекунанд дар уҷа мегӯянд шуна ки бахшиш не ки паспорти шумо дар ягон база намеброяд ва дар ҷа гунаҳгораи МВД яъне базаҳои ФМС чӣ хеле ки мегӯянд паспортҳое ки кӯнан ва паспортҳои нав дар чандта база бидиянд ва ҳамин базаро якҷоя кардиянд ай ҳамин бигем ҳар хел ошибка ҳак чӣ хеле ки мегӯянд ку техническая неполадка ам хали шидагай бародаро акаи паспортҳоро бигем бо соз мекунанд ҳамаша дар база брана бо дохил мекунанд ҳамаш бо соз мешава не ки кор хеле мушкилӣ меорад барои мардум мисол ай банк сум гирифтан ки сум роӣ кардан ва дигар корои важнишона ва агар ки кадоме ки паспорти российский дошта боша ва переживат кунад ки паспорти манам дарам хали проблема ғалтагия ё ки не шумо метавонед дар сайти МВД проверка кунед бародаро рости гапа бигӯм якумш ки ман хабарро нафаҳмидам ва дуюмш ки и ҳамин сайт вообще хабарра нақл кардания ё ки савол додастай просто дар ҷа аломати саволай майли гап давай нестай мигрантов при возвращении в Таджикистан будут проверять на наличие ВИЧ-инфекции дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимои аҳолӣ гуфтаистанд ки дар аэропорт дар вокзалҳо як пункт барои санҷиши ВИЧ-СПИД бисозанд ва одаморо бисанҷанд касал ҳастанд ё ки не то нагзари ҳамин обследованияро намедрои дуруни Тоҷикистон яъне агар ки касал бошӣ обратно Россия роӣ мекунанд хорошая шутеечка братан иш бародаро не ки коли маълум нестай не ки и як чизи бигем плюс дора бародаро на самом деле кори хела пешравӣ меорад барои саломатии мардум ҳозир ман камтарак мефаҳмонам не ки пешай фаҳмодан мехоҳам бигӯм ки ҳоли и қонун баромадагӣ нестай ва гапҳо хали переживат накунем ай статистикаи Минздравии Тоҷикистон ҳозир 7709 одам касали ВИЧ-ай ва 15% муҳоҷироанд акире ҳама медонанд меоянд мисол бачаҳо ё ки мисол мардако меоянд дар ҷа қати духтарои урус мисол намедонӣ вай чиай чӣ корай ки ҷоай мисол гуфтем гапо алоқаи ҷинсӣ ва исусо Да слушай меня, Тамарочка, когда будем встретиться? Ты где живешь? Адрес скажи, пожалуйста. вақт мераванд Тоҷикистон бо бигем қати заношон қати занои худшон баъд ҳамин хеле гуфт гапо хайка мегзара яка гапои ман нестай бародаро и на самом деле бигем фактай и ҳам херастай небо дар ин ҷа нависондагиай Агашка. Тихо, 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 тихо.
барои чи ҳамхали пунктҳо дар кор мешавад дар аэропорт ки мисол ту мегзари аэропорт ва ҳамаша мефаҳмӣ ки ту мисол ҳасти касал ё ки не, мисоли дар оилаи худат хела фоида меёра. Общи бигем одамое ки касаланд дар Тоҷикистон ҳамхи кам мешавад. Ва чаи ки мо медонем бисёр муҳоҷиро мегзаранд духтар барои патент гирифтан барои ҳам чизо ва дар ҳамонҷо ҳамхали анализора меспоранд барои ВИЧ, СПИД, наркология ва дигар чизо. Бисёр одамо конечно айхчон уверенанд. Хайна фоидашам гуфтам мисол барои оилаҳои худтонай, яъне барои оила, барои мисол семейное положение ва барои ватани худмон касалиёро хе кам мекунанд. Инем қадар гапи хабар буд бародаро, аз худтон набуроен дар бораи фонд. Ин ҳамҷада номери карта ҳаст ва подробно дар видеои пешина ҳаст чӣ гуфтагем чӣ кардан дар корай. Аз худтон набуроен поделиться кардан видеора Instagram да подписаться кунен, бинависен комментарий дар таги видео ва обязательно дар канал подписаться кунен ки бубарен ду билета кадоми таки дар кора кадоми мехобара концерти Анди Бепул ай канали гап надорум падарка. Шуем хали гап хабар ҳама да хай бародаро раҳмат барои поддержка поделиться кунен дар классикани видеора. Всё, ман аз микроро мекушам баъд тамом мешавад.